فلورا غاниева 74 سال دارد و در ошёнаи 4 در مرکز ёвон تنها زندگی میکند. 9 سال آخر کوچه‌های شهر را او فقط از تیرزا تماشا میکند. зиндагӣ мисли ин аст ки гӯё дар маҳбаси хонагӣ бошам. аз тиреза ба одамон, кӯчаву биноҳо менигарам. вақте бори охир бо ёрии таъҷилӣ ба берун рафтам, аз тирезаи мошин ба одамон ва кӯчаҳо нигариста дидам ки тағйироти зиёде дар шаҳр аст. одамон ҳам аксарият зебову хушсурат шуданд. این آموزگاری زبان روسی در یک تصادف سال 2008 معیوب شد و بعد این با مشکل زیاد و با تکیه به بغل اسا راه می رود. соли 2008 буд, моҳи октябр. ёдам ҳаст ки гарм буд. дар берун қолинҳои хонаро ҳамроҳи ҳамсояҳо мешустем. намедонам чӣ тавр шуд ки як қисми собун зери зонуям мондааст. поямро рӯяш мондам ки лағжидам. аз дарди зиёд қариб буд ки ҳушам мерафт. хушбахтона ҳамсоя наздам буд, ёрии таъҷилиро даъват кард. ёрии таъҷилӣ ҳам наомад ва ҳамин тавр ба ин аҳвол мезиям. فلورا غاниева 245 сомонӣ нафақа мегирад. чанд бор ба ҳукумат муроҷиат кардааст ки ӯро маъюб эътироф кунанд. ин гуна радномаҳоро чанд маротиба гирифтааст. тоҷикистон ватани дуввуми ман аст. ман ин ҷо барои кӯмак ба масъулини ниҳодҳои мухталиф муроҷиат кардам. аз касе посухи мусбат нагирифтам. масъулини ҳифзи иҷтимоӣ қаблан бароям хӯрок меоварданд. ҳоло дигар ин имконро надорам. дар 5 сол 3 маротиба омада фишорамро санҷиданд. барои як одами пиру барҷомонда магар ин кӯмак кофӣ аст? баъди 9 соли интизорӣ ӯ худро бегона эҳсос кард ва ба президенти Русия нома навишт. аз ӯ барои ҷарроҳӣ намудани пои маъюбаш кӯмак хост. ман ба ӯ навиштам ки ҳанӯз ҳам худро рус меҳисобам ва хостам кӯмаки молӣ расонад. ӯ ҳатман кӯшиш мекунад кӯмак кунад. ман умед дорам. ман намедонам ин ҷо чунин ҷарроҳӣ мекунанд ё не, вале агар барои ин ҷарроҳӣ кӯмак мекард, ман мехостам дар Мордовия кунам. чун дар он ҷо соли 2009 бо ташаббуси Путин беморхонаи буғуму дил таъсис ёфт. فلورا غاниева 50 соли пеш ба далели бемории хоҳари калонии худ аз Русия ба Тоҷикистон омад ва дар ёвон монд. 2 дафъа шавҳар кард, вале фарзанддор нашуд. ҳамсари дуюмаш ҳам даргузашт ва ӯ яккаву танҳо монд. ҳоло танҳо василаи дилхушиаш телевизор аст. ҳамроҳ бо гурбааш дар меҳмонхонаву айвону ошхонаи худ телевизор тамошо мекунад. телевизор ягона мояи хушҳолиам аст. ҳамсояҳо наздам медароянд. онҳо бароям дар кори хона ва хариди бозор кӯмак мекунанд ва ё нону хӯрок меоранд. 250 сомонӣ нафақа мегирам. гӯшт намехӯрам, чун тавонам намерасад. гӯшти мурғ мехарам ва як бор шӯрбу пухта дар яхдон мемонам. барои як ҳафта мерасад ба ман. меҳрафзод дар ҳамсоягии Флора зиндагӣ мекунад. рӯзе нест ки ба аҳволпурсии ӯ наояд. дастёраш низ ҳаст. ва ӯ ба ман пул медиҳад, ман ба ӯ ёрдам мекунам. ба ӯ чизе ки ӯ хоҳад ман ба ӯ меорам ва дигар корҳояшро иҷро мекунам. масъулини ноҳия чанд бор ба Флора пешниҳоди зиндагӣ дар хонаи пиронсолонро кардаанд. ба қавли онҳо зиндагии ӯ дар он ҷо ҳамроҳ бо дигар пиронсолон рангинтар хоҳад буд. аммо ӯ зиндагии танҳоро ихтиёр кардааст.